Салом бинандагони азиз, таҳаввулоти охири Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ манзури шумо мекунем. Имрӯз ҷумъа 17 сентябр. Дар барномаи имрӯз ин мавзӯъҳоро дорем. Дар нишасти сарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай дар мавриди бархурд бо қазияи Афғонистон якдилӣ ҳосил нашуд. Вакили маҷлиси шаҳри Туз мегӯяд, маъмурони милиса ӯро бегуноҳ заданд. Шикояташро додситонии минтақа тафтиш мекунад. Якум дар таи пом мардонам задана сар кард. Баъд ман ки хам шудам, дар қафаси синам зад. Хестанӣ шудам, дар тарафи чапи рӯям зад. Дар Русия интихоботи вакилон ба Думаи давлативу маҷлисҳои маҳаллӣ оғоз ёфт. Мухолифини Кремл дар интихобот роҳ наёфтанд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, имрӯз дар нишасти сарони кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай аз вазъи Афғонистон, бахусус дараи Панҷшер, изҳори нигаронӣ кард ва гурӯҳи Толибонро ба зургӯӣ муттаҳам намуд. Раиси ҷумҳур гуфт, Панҷшер дар муҳосираи комил қарор дорад ва аз ҷомеаи байналмилалӣ хост ба мардуми он кӯмак кунанд. Тафсилоти ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ. Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳурии Тоҷикистон, гуфт таъсиси ҳукумати бидуни намояндагони тамоми қавмҳои Афғонистон мумкин аст сабаби бадтар шудани авзоъ ва ҷангу хунрезӣ шавад. Низоми сиёсӣ дар Афғонистон бояд бар асоси майли мардум бошад, бидуни ягон дахолат аз ягон кишвар ва дикта кардани навъи сохтори сиёсӣ. Бидуни ҳузури ҳамаи гурӯҳҳо ташкил кардани ҳукумат дар Афғонистон метавонад вазъиятро бадтар кунад. Бинобар ин дар назар бигирем, ки ҳаққи мардуми Афғонистон аст, ки ҳукуматро таъин кунанд. Ӯ гурӯҳи Толибонро сахт танқид кард, ки бо зургӯӣ мехоҳанд ҳукумат ташкил кунанд ва дараи Панҷшерро, ки аксаран тоҷиктаборон он ҷо зиндагӣ мекунанд, ба муҳосира гирифта ва мардумро бемаводи ғизоиву доруворӣ гузоштааст. Баъди ишғоли Афғонистон аз тарафи Толибон ҳукумати Тоҷикистон гуфт, ҳеҷ гуна ҳукумати онҳоро эътироф намекунад, фақат ба ин шарт, ки дар он намояндагони тамоми қавмҳои кишвар, бахусус тоҷикон, ҳузур дошта бошанд. Намояндагони дигар кишварҳои узв, аз ҷумла Покистону Русия ва Ӯзбекистон, ба қудрат омадани Толибон дар Афғонистонро як воқеияте хонданд, ки бояд пазируфта шавад. Аз ҷумла Имронхон, нахуствазири кишвараш, ки ба ҳимоят аз Толибон муттаҳам мешавад, гуфт бояд шукр гуфт, ки хуруҷи нерӯҳои хориҷӣ бидуни хунрезӣ, ҷанги дохилӣ ва ихроҷи густурдаи оворагон сурат гирифт. Толибон моҳи август маҳз баъди хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ Афғонистонро гирифтанд. Владимир Путин, раис ҷумҳурии Русия, гуфт бояд аз Толибон хоста шавад, ки аҳд доданд, иҷро кунанд. Азбаски Тоҷикистон бо Афғонистон сарҳади беш аз 1300 километрӣ дорад, нигарон аст, ки мумкин аст таҳти назорати Толибони ифротии он кишвар ба маркази гурӯҳҳои террористиву ифротӣ табдил ёбад ва нооромӣ аз он ба Тоҷикистон ҳам сироят кунад. Дар ҳошияи ин нишаст имрӯз ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе аз чанд роҳгузар пурсиданд, ки Созмони ҳамкориҳои Шанхай то куҷо барои ҳалли муноқиша дар Афғонистон метавонад кӯмак кунад. Посухи онҳоро ҳамроҳ мебинем. Ин кори дохилии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон аст. Дахолати мо дар оҷа ба хиёлам, ки ягон вай надорад. Аслан мо мегӯем, ки инҷа тоҷикҳо ҳастанд, тоҷикҳо зиндагӣ мекунанд, лекин ин кори дохилии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон аст. Дар инҷа мо фақат метавонем, ки сарҳади худмон ҳамин ОДКБ ё ин ки ШОС оиди масъалаҳое, ки сарҳади мо дахолат накунанд, ҳамин масъаларо гузошта метавонем. Аслан мо интизор ҳастем, ки иншолло як беҳбудӣ мешавад ва ба халқи ҷангзадаи Афғонистон як ёрӣ расонда метавонанд ва мо ҳам умед дорем, ки як фикрҳои хуб шавад, як андешаҳои хуб шавад ва ба ҳамон халқи ҷангзада як ёрӣ расонда тавонанд, ки ҳамон бечора мардум дар як ҳолати хеле бад қарор доранд ва ин моро ҳам осуда гузошта наметавонад. Я думаю, что там тоже встанет все на свои места. Як вакили маҷлиси маҳаллӣ дар шаҳри Туз, минтақаи ҷануби Тоҷикистон, иддао дорад, ки ду корманди мақомот бо ширкати нозири роҳ ӯро латукӯб карданд. Моҷаро шаби 9 сентябр аз он ҷо сар задааст, ки нозири роҳ ӯро дар рондани мошин дар ҳолати сархушӣ айбдор кардааст. Дар Тоҷикистон мушкили озору азият ва шиканҷаи боздоштшудаҳо аз сӯи мақомоти интизомӣ ҳанӯз доғ боқӣ мемонад. Ҷузъиёти моҷаро дар гузориши ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода. Фаридун Муҳаммадиев мегӯяд, ки ӯро соати 3 шаб бо гумони майзадагӣ вақти ронандагӣ ба бинои бозрасии давлатии автомобилӣ бурданд. Якум дар таи по мардонаам задана сар кард. Баъд ман ки хам шудам, дар қафаси синам зад. Хестанӣ шудам, дар тарафи чапи рӯям зад. Дар ҳуҷраи сардори бозрасии давлатии автомобили ноҳияи шаҳри Тус, дар ҳуҷраш. Баъди вай чанд дақиқа ин муфаттиши калон омаду дар пуштам сарам задана сар кард, ки баъд бозрасӣ, сардори бозрасӣ манро гуфт, ки Фаридун, хез, аҷод дуртар рав ба ҷои хобе, ки дар ҳуҷраш бо пушташ ба ҷои хоб мерафтагӣ доштааст сардори бозрасида. Муҳаммадиев мегӯяд, ки аз ин ҳодиса ба додситони ноҳия ва Вазорати корҳои дохила расман муроҷиат кардааст, вале ҷавобе нагирифтааст. Дар ҳуҷҷати экспертизаи тиббӣ дар бадани шаҳрванд Муҳаммадиев осеби пӯшидаи косахона ва майнаи сар, ларзиши майнаи сар исбот шудааст. Ки ман боварӣ дорам, ки ин хел одамо бояд дар ин ҷомеа, дар ин мақомот кор фаъолият накунанд. Нафароне, ки Фаридун Муҳаммадиев ном мебарад, дар мавриди ин қазия чизе нагуфтанд, вале як нафар аз мақомоти интизомии ноҳияи шаҳри Тус тасдиқ кард, ки онҳо аз ин моҷаро хабардор ҳастанд. Маълум нест, ки мақомоти интизомии Тоҷикистон вобаста ба ин қазия чӣ вокуниш мекунад, вале ин пизишк ва вакил аз ноҳияи шаҳри Тус тақозо дорад, ки ҳақиқатро исбот кунад ва гунаҳкорон ҷазо гиранд. Дар Русия интихоботи вакилони Думаи давлатӣ ё парлумони ин кишвар оғоз ва бори аввал овоздиҳӣ 3 рӯз идома мекунад. Ин интихобот дар ҳоле баргузор мешавад, ки ҳама ҳизбу сиёсатмадорони мухолифи Кремл аз саҳна ронда шуда ва ба баҳонаҳои гуногун ба сабқати интихоботӣ роҳ наёфтанд. Коршиносон мегӯянд, 3 рӯз давом кардани ҷараёни райдиҳӣ хавфи тақаллубкорӣ дар интихоботро бештар мекунад. Тафсилоти ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа. Дар Русия интихоботи парламентӣ ба Думаи давлатӣ оғоз ёфт, ки 3 рӯз идома мекунад. Рӯзи асосӣ якшанбеи 19 сентябр хоҳад буд. 2 рӯзи дигар, ҷумъаву шанбе, бо дархости мақомот ба хотири ҷилавгирӣ аз густариши COVID-19 илова шудааст. Нахустин шуда сокинони Камчатка дар овоздиҳӣ иштирок намуданд. Ман ба ҳамин чиз бовар кардан мехоҳам, ки интихобот ба чизе таъсир хоҳад кард. Пеш аз он ки ба инҷо оям, тариқи интернет бо барномаҳояшон шинос шудам, вале баъди омадан ба овоздиҳӣ боз ҳам амиқтар дар бораи барномаҳояшон маълумот гирифтам ва интихоби худро кардам. Намедонам, ҳангоми натиҷагирӣ чӣ мешавад. Сокинони Русия барои 450 курсии Думаи давлатӣ аз ҳавзаҳои интихоботӣ ва аҳзоби сиёсӣ бояд вакил интихоб кунанд. Дар ин сабқат дар маҷмӯъ 3812 номзад ширкат меварзанд, ки аз 14 иттиҳодияҳои сиёсӣ намояндагӣ мекунанд. Илова бар ин, дар чанд минтақа вакилони маҷлисҳои қонунгузорӣ интихоб мешаванд. Дар баъзе аз шаҳру вилоятҳо ба мисли Москав, Курск, Мурманск ва Ярославск на танҳо дар ҳавзаҳои интихоботӣ, балки тариқи онлайнӣ низ метавон овоз дод. Гузашта аз ин, шаҳрвандони Русия, ки дар ҷумҳуриҳои эътирофношудаи Донетск ва Луганск зиндагӣ мекунанд, тавассути портали хадамоти давлатӣ ё худ Госуслуги имкони овоздиҳӣ доранд. Назарсанҷиҳои давлатӣ нишон медиҳанд, дар ҳоле ки маъруфияти ҳизби ҳокими Русияи воҳид аз соли 2006 то ба дараҷаи пасттарин поин рафтааст, маҳбубияти ҳизби коммунист бештар шудааст. Тарафдорони мухолифи асосии кишвар Алексей Навални, ки ҳоло дар зиндон аст, ба коммунистон такя кардаанд. Мухолифин мақомотро дар фишори бесобиқаи сиёсӣ айбдор мекунанд. Бунёди мубориза бо коррупсия тобистони имсол экстремистӣ эълон шуд ва вебсайти овоздиҳии ҳушманд чанд ҳафта пеш аз интихобот баста шуд. Рӯзи ҷумъа Google ва Apple ҳам барномаи Навалниро аз нармафзорҳояшон хориҷ карданд. Соли ҷорӣ дасти кам 400 ҳазор сокинони Русия ва 250 мутахассиси хориҷӣ баргузории интихоботро назорат хоҳанд кард. Созмони амният ва ҳамкории Аврупо барои нахустин бор аз соли 1993 нозиронашро ба интихоботи Русия намефиристад. Пас аз суқути ҳукумати Афғонистон ва ғасб шудани он аз сӯи Толибон, тамоми хароҷоти молии ягона мактаби афғонӣ дар Тоҷикистон бар дӯши хонаводаҳо вогузор шудааст. То ин дам фаъолияти ин мактабро ҳукумати Афғонистон сармоягузорӣ мекард. Аксари хонандагони мактаб аз навоҳии атрофи Душанбе будаанд. Дурӣ ва хароҷоти роҳ низ нигаронии волидонро ба бор овардааст. Ҳамкорам Шаҳло Абдуллоева аз мушкилоти ин мактаб пас аз ишғоли Толибон дар Афғонистон гузориш медиҳад. Дарси забони англисӣ дар ягона мактаби афғонӣ дар Душанбе. Ҳодисаҳои ахир дар Афғонистон ба фаъолияти ин мактаб ҳам бетаъсир нест. Кори баде шуд ки мо як 5 арода автобус давлати Афғонистон ба мо дода буд, ки дар шаҳри Мазори Шариф монд. او به خاطر انتقال شاگردای ما بود که باید در ایانات توظیف میکردیم، یارا شاگردا رو میبردن خانه‌هایشان و پس به مکتب میآوردن. در کتب درسی ما که باید انتقال داده میشد در روز ما. ҳарчанд таълим дар ин мактаб ба таври маъмулӣ идома дорад, аммо бо суқути ҳукумати Кобул сармоягузорӣ ба муассиса қатъ шудааст. иҷора сафорати Афғонистон чӣ дар дохили сафорат, чӣ дар ин мактаб маҷолис гирифтан. اینا کوشش میکنن که از طریق متنفذین، تاجرها و افرادای پولدار افغانستان که در اینجا هستن یا تاجرایی که در خارج از افغانستان هستن، کوشش میکنن از این طریق یک برنامه ریزی بکنن. ولی کمک بیشتر خودی همین والدین شاگردای ما اینا انجام میدن. Бо вуҷуди чунин хушбиниҳо аз ояндаи кори мактаб, тақдири минбаъдаи он ҳанӯз баъзе аз волидони хонандаҳоро нигарон кардааст. Онҳо бар инанд, ки то ҳол рӯшан нест, ки ояндаи кори мактаб чӣ гуна пеш хоҳад рафт. Намедонам ки чӣ рақам мекунанд мактаб, аммо мегӯянд ки идома метан, идома метан, ки меша худо меҳрабон аст ки идома бите, ки чун кӯдакҳо ҳамагишон дар Тоҷикистон ҷа бесарнавишт нашаванд муҳоҷирин. Мактаби Сомониён дар бинои хусусӣ ҷойгир аст ва иҷораи он 2500 доллар аст. Акнун ки чунин маблағ аз ҳукумат намерасад, то пайдо шудани сармоягузор барои муваққат нархи шартномаи таҳсили хонандаҳо аз 100 сомонии пеш то 150 сомонӣ афзоиш ёфтааст. Маблағе ки пардохташ барои на ҳама осон аст. 100 сомонӣ додем, аммо гуфтанд ки агар иҷораи аз ин мактаб аз муассисаи хориҷӣ ё аз манбаи кӯмакӣ агар пурра карда натавонад, шояд боз 150 шавад. Нигаронии хонаводаҳои афғонистонӣ аз идомаи таҳсили фарзандонашон дар ҳолест, ки ҳафтаи пеш сафири Афғонистон дар Тоҷикистон гуфт, талош хоҳанд кард то дари мактаб барои хонандаҳои афғон боз монад. Мо мефаҳмем, ки теъдоди зиёди афғонҳои мо дар инҷа корбор доранд ва ҳамчунон худ мактаб то ба ҳол довталабона кор карданд. Танҳо кироя ё иҷораи мактаб аст. Мо талош мекунем ки аз тариқҳои мухталиф ба даст биёрем ва дарвозаи мактаб барои фарзандони афғонистонӣ мо боз бошад. Мактаби Сомониён ҳудуди 400 хонанда ва 30 омӯзгор дорад. Ба иттилои дафтари ҷомеаи паноҳандагони афғон Ориёно, дар умум дар Тоҷикистон зиёда аз 6000 афғонистонӣ ба сар мебаранд. Додгоҳи Хоруғ Абдуллобек Қувватбеков, маъруф ба Мавлавӣ Абдуллои Язғуломиро барои даъвати ифротгароӣ тариқи интернет ба 5 соли зиндон ва 2 шогирдашро ба 4,5 соли маҳкум кард. Як манбаъ аз додгоҳи Хоруғ рӯзи 17 сентябр ба шарти зикр нашудани номаш гуфт, мурофиа рӯзи 13 сентябр сурат гирифт ва ҳукми Абдуллобек Қувватбеков дар ҳузури наздикону намояндаи додситонии шаҳр эълон карда шуд. Вай гуфт, 2 ҳамдеҳааш Имомиддин Алиев ва Назриддин Шукуров, ки шогирдонаш ба шумор мерафтанд, бо ҳамин ҷурм ба 4 солу 6 моҳи зиндон маҳкум карда шуданд. Ба гуфтаи Қувватбеков, гурӯҳи 8-нафараи кормандони мақомоти интизомӣ субҳи рӯзи 18 июн ба манзили зисти Мавлавӣ Абдуллоҳи Язғуломӣ омада, ӯро ҳамроҳи бародараш Иззатулло ва бо китобҳои мазҳабиву динӣ ва 80 000 доллар маблағ бо худ бурданд. Бинандаи арҷманд, инҷо вақти барномаи Ахбори Озодӣ ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаи Озодӣ Видео дар Ютуб бубинед. Худоҳофиз.